یک لحظه یک ساعته таронаи мазкур дар кишвар ҳаводорони зиёде дорад. تنها منم تنها منم تنها منم. шумо дар яке аз баромадҳои худ гуфтед ки ин қисми дуюми санамгина аст. санамгинани яхши кори таронаи санамгинаро дӯст дошта иҷрояш намуданд, яъне барои мардум чунин шакли суруд писанд аст ва онро махсус барои мухлисони тоҷик ҳам сароидам. муҳаббати беинтиҳои овозхон нисбат ба мардуми тоҷик ва таронаҳои тоҷикии ӯ. табиат ва халқашро дӯст медорам. душанбе барои ман бегона нест. шумо ҳам барои мо бегона нестед. ها رحمت ҳамкориҳои овозхон бо ҳунармандони тоҷик. фикр мекунам дӯстии шумо бо Далер Назаров аз солҳои қабл буд. дар аврупо якҷо ҳунарнамоӣ мекардем. ин ҳунармандро ҳамчун устоди санъат медонам ва дар ӯзбекистон низ шинохтааст. زنیده муваффақияти овозхон на танҳо дар кишварҳои осиё марказӣ балки аврупою амрико. Yes, that's very important, even not just for me. як фестивали ҳолландӣ буд дар аврупо ки ҳатто малика Беатрис он ҷо ширкат варзид. حالیم گاگده اشتراک کرد то ба ҳанӯз таронаҳоямро гӯш мекардааст. барои малика Беатрис овозхони дӯстдошта ба шумор меравам. санъати касбии бонуи ҳунар ки ҳаводоронаш кам нест. овозхоне ки ҳаёташро бо вуҷуди мушкилиҳои пешомада ба санъат бахшидааст. бо таронаи ҳамроз вақте ки рӯи саҳна омадед ҳамагон ашки шодӣ рехтанд. 37 сол аст ки дар саҳнаи ҳунарам ва қисме аз ҳаётам берун аз ватан гузашт. حیات дар барномаи навбатии ҳунар бо маликаи санъати эстрадаи ӯзбек ҳунарманди халқии ӯзбекистон Юлдуз Усмонова. صنعتini yaxshi ko'raman. санъат урфу одати мардуми тоҷикро зиёд дӯст медорам. халқи тоҷик зебо аст, мисли қалбашон. инро танҳо шоми якшанбе дар телевизиони душанбе дида метавонед.